шахсоне ки имрӯз мана тамошо карда истодед, имрӯз мана гӯш карда истодед, гуфтаниам ки шукри Аллоҳ мекунам, шукри Парвардигор мекунем, шукри миллатамо мекунем, шукри оромии ватанамо мекунем ки худо ба шукр аста-аста оромӣ шуда истодааст. ҳазорон бор шукр. Шукри шумо мекунам ки шумо ҳастед. ману шумо ба сабаби ин барномаи Чашмаи умед ба якдигар шинос шудем, ба сабаби барномаи Чашмаи умед якдигарро фаҳмида истодем, якдигарро гӯш карда истодем. Гуфтанӣ ҳастам ки иншоаллоҳ дар як муддати мисол агар ки дар ҳамин 1.5 сол мисол ё 2-3 соле ки 3 сол шуда истодааст аз рӯзе ки ман якумин дарсама барои муҳоҷирон дар Москва гурзондагӣ будам, 3 сол шуда истодааст ҳамон ба ҳамин муҳоҷиро дарси гузарондагӣ ма якумин дарси гузарондагӣ ма. ҳазорон бор шукр мекунам ки то ба имрӯза хеле мардуми мо пешравӣ кард, мардуми мо хеле дигаргунӣ кард. бисёр бачаҳо ҳозир ман имрӯз ман ҳозир Москва гап зада истодиам, ҳамватанони азиз, ҳозир ман аз меҳмонхона шишта гап зада истодиам аз гостинса. ман дида истодиам ки дар ҳамин байни як муддати кӯтоҳ, дар ҳамин як байни муддати кӯтоҳ, дар байни 2 сол 3 сол камаш ба 60% ё 50% мардуми мо ҳаваси бизнес кард, аста-аста мардум тамошо карда аз кори сиёҳ буромада истодааст. Мана мисол ман дида истодиам, чандин одамо омада мана гуфтааст ки устоз ман фалон дарсотонро дида баъд аз дарси шумо бизнеса сар кардам ё ки пул пасандоз кардана сар кардам. бисёро гуфта истоданд ки ман мисол магазини либоса кушодам ё ки магазини аксессуар кушодам ё ки магазини сухафрукт кушодам ё ки магазини моҳӣ кушодам ё ки худам агар ки коргари оддӣ будам ҳозир вай гирифта карда истодиам, команда сохта, уже бригада сохта, строительный команда карда, строительный компания карда, бизнеси худам ба кор карда истодиам. баъзе бачаҳо гуфтанд ман маълим участка гирифта дом сохта фурӯхта истодиам. баъзе бачаҳо гуфта истодааст ки ман экспорт ба кор карданам, ами сухафрукти ва аз дигар давлатҳо худам рафта оварда истодам, аз Хитой, аз Чили, Вьетнам, аз Америка рафта оварда истодам, аз Калифорния, аз дигар чизҳо. мана мисол ҳамин чизҳо ин бовар кунед ман ҳамақа хурсанд мекунад ки бовар кунед вақте ки ман ҳамин чизҳо мефаҳмам ҳамин хел хурсанд мешавам, ҳама қадар хурсанд мешавам ки ман чӣ гуфтаниам бачаҳо. ман гуфтаниам ки мо коре карданамо дар кор ки аз кори сиёҳ халқи мо тамоман бурояд, тамоман бояд ки халқи мо аз кори сиёҳ бурояд. мо бояд ки дигар ягон майда кори сиёҳ накунем. аз грузчикӣ, аз кори сиёҳ дар ҳамин давлатҳои бегона омадагӣ бошедага, албатта ин ҷоҳо уровни ҳаёт баландтар аст ку ҳаракат карда мутахассис шудан дар кор, ҳаракат карда мутахассиси нақс шудан дар кор, грамотный шудан дар кор, ҳамон соҳо ва корро ёд гирифтан дар кору карьера сохтан дар кор. агар шумо ягон ҷо ба оиле қатъи кор карда истода бошед, немедленно фокусатон ҳам бамонед, як соҳаш ба профессионал шед, карьера сохта боло ба буромадан гиред. агар ки частни компания ба кор кардани ту боло аз шумо фақат соҳиби компания аст, дигар боло буромадан намешавад, горизонтална карьера созед дарозиш қатъи ин кора тунедага бо ин кора шод гиред, бо як кори дигаша, бо як кори дигаш горизонтална шод гирифта рафтан гиред. дар оянда шумо ҳама одами потенсиални ҳастед ки вай шумо партнёр мегирад. мана мисол як кафе дошта буд, мегӯяд мана дуюм кафея мекушем, ту партнёри ман шав, ё ки як магазин дошта буд, дуюмаша мекушем, бивақт ту партнёри ман шав. чунки шумо ҳамин қабатош ҳар як горизонтальни линияша аз закуп то логистика то продажа то истеҳсолоташа ҳамаша медонед дия. барои ҳамон ё горизонтальна карьера созед ё вертикална созед. пул надошта бошед ҳамин хел кор кунеду аста-аста комиссиони ба партнёр шуда буравед. ин беҳад зарур, беҳад зарур. сахт илтиҷо мекунам, сахт миннат дорам, сахт илтиҷо мекунам, сахт пешниҳод мекунам ҳамон бачаҳое ки фаҳмиш доред, ҳаракат кунед. одаме нест ки бефаҳмиш таваллуд шуда бошад дар дунё. просто одаме ҳаст ки чӣ гӯям диққат намекунад, ҳаракат намекунад, ҳавас надорад, болои худаш кор намекунад. ягон одам беақл таваллуд намешавад, чунки ки ҳар як инсони худованд як соҳа ба дар дилаш меҳр андохта, ҳамон як соҳа ба ҳунару таланташа додагӣ аст. просто ҳавая бедор кардан дар кор ин беҳад зарур. мақсади асосии ман чист? чунки халқи мо бояд ки аста-аста як 10 соли оянда ба то 2030
то 2030 бояд ки мо полностью анами қолабе як қолабе восприятия чугум як восприятие ки мардуми бегона нисбати мо пайдо шудаги аст. Мана мисол мардуми бегона гумон мекунанд ки тоҷикҳо фақат кори сӯя метавон, грузчика метавон, кори сӯёба хубан, уҳдабуро нестанд, тавоно нестанд. Мана ин хел мардуми бегона ҳозир ҳамин хел тасаввур дорад нисбати ману шумо особенно дар Россия. Чуба акун агар дига буридага тоҷикумо якта тавонош бисёр не ки чашм ба намезанад. Якта тавоно бисёр не ки чашм ба намезанад. Вақте ки массави халқи бисёр кори сӯёба ҳаст во гум мекунанд ки ҳаме тоҷико ҳамин хеланд, ҳаме мардуми тоҷик ҳамин хеланд ва ҳамин хел тасаввур карда истуданд. Мо бояд ки анами қолиби тасаввуроте ки ҳозир дар майнаи сари ҳамин мардум шудаги мо бояд шиканем. Сета кора кардана мо дар кора барое ки тоҷик позиционировать миллати мо дига хел уровен ба мо худомо бояд худомо нишон додана ёд гирем. Сета чиза кардам. Якум қолаби восприятии мардуми бегона шикастан дар кор нисбати миллати тоҷик. Ва бояд дигар гумон накунад ки мардуми тоҷик фақат кори сӯя кардан метавад, фақат марди корай, неграмотнаҳай, баъд чизи 10 сума 1 сумба кардан метавад. Бо як калимаҳое пайдо шудаги байни ҳамин мардуми русбакӣ мождила по-таҷикски. Ин чифтаги гап. Масалан чизи 50 сума 2 сумба кун. Чуба ки бечураи тоҷико слишком дешево кор карда истуданд. Ин қолаби мана шумо шикастана мо дар кор. Дуюм худи мардуми худомо гумон мекунад ки қиин аст бизнес сохтан, қиин аст кор кардан, қиин аст грамотный будан. Ана ин қолаба шикастан дар кор ки халқи мо ин хел фикр накунад ки худаш ба бовариш зиёд шавад ки ман любой кор кардан метавонам. Ҳамин одам мекардаги кор ку. Одам мекардаги кор боша ман ёд мегирам. Ҳама хабари хуштарин дар дунё чия? Ҳама чиза омӯхтан мешавад. Все можно научиться. Хабари беҳтарин, хабари хуштарине ки ҳаёти шумо ба ҳаст, ман гуфта нестам ки ҳама чиза шумо омӯхтан метавонед. Вақте ки шумо мақсад карда аз пасаш шудед, любой чиза омӯхтан метавонед. Дар дунё ягон чизе нест ки шумо омӯхтан натавонед. Мумкин фақат баъзе одам ба 1 бор 2 бор ё 10 бор ҳаракат кардагиш ба ёд мегирад, баъзе одам 50 бор 100 бор ба ёд мегирӣ. Ҳама мактаби миёна хондану навистана ёд дод ку. Чӣ хел ёд дод хондан навистана мактаби миёна? Тамоми инсона ёд дод ку. Чӣ хел? Баъзе кас ба 1 бор нишон, баъзе кас 50 бор нишон дод, баъзеш ба 100 бор нишон дод. Ҳар як ҳарфа одамо ёд гирифт. Ману шумо ҳамин кора кардам дар кор. Значит дуюм восприятие ки ману шумо бояд ки психологически шиканем и партем, ягомра шикаста партоем. Ин ки халқи мо худамо гумон накунад ки ман наметавонам кардан. Халқи мо бояд худаша чӣ хел қабул кунад? Ман метавонам кардан. Ман уҳдабуро ҳастам. Ман омӯхта метавонам. Ман ёд мегирам. Дал немам агар кардан натавонам ҳеҷ гап не. Но это вопрос времени. Баъд аз чанд вақт ман ина ёд мегирам. Ҳамин чиза қолаби сари мардуми мо ҷойшунаш дар кор. Сеюм чизе ки халқи мо бояд ки якҷоя кор кардана ёд гирад ки тавоно нотавона ёд тиҳад. Доно нодона ёд тиҳад. Ана чӣ гум умни обичнав одама кашола карданаш дар кор. Қоиди дунё ҳамин. Анамин сета чиза ману шумо бояд ки чӣ хеле карда созем. Ман орзу мекунам ки дига мардуми мо мардикорӣ накунад. Чуба вақте ки халқи мо мардикорӣ бас кард, тез сатҳи зиндагӣ боло мерад. Як сатҳи зиндагӣ тез боло мерад. Як ин резко вилоят мекунад экономики халқи мо ба ҳам ҳаёташ ба ҳам сифати зиндагиш ба ҳама ҷиҳата вилоят мекунад бачаҳо. Ҳама ҷиҳата. Барои ҳама қадар чӣ қадар бизнесмено бисёр шуд, ҳама фоидааш бисёр. Кадометон ки бизнесмен ҳастед, бачаҳое ки дар он пешатон мо кор мекунад ва ҷиҳантон аст мехеш аст мекай ва даъват карда ва ёд доданатон дар кор. Беҳад зарур ки бо шумо даъват карда нағз ёд тиҳед. Ин беҳад зарур.